ма барои ӯро фавран шикаст додан мебарам. ӯ бошад маро шикаст додан мехоҳад. Бале, ма пеш аз ин ҷанг оромум. Ором будан осон аст вақте медонӣ ки рақибро ба нокаут равон мекунӣ. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. ташаккур ки омадед. мо ин чизро қадр мекунем. ки якум савол дорад. аз чемпион оғоз кардан мехостам. шон, ту хуб фаҳмондӣ ки натиҷаи якум ҷанг барои ту ягон маъно надорад ва ту оиди ин чиз фикр намекунӣ. эҳсосотҳои шумо ва суханҳои гуфтаи шуморо дар ин ҳафта ба назар гирем. агар ин муҳориба барои ту чӣ маъно дорад ва ғалаба барои ту чӣ қадар муҳим аст. бале, ма пеш аз ин ҷанг оромум. ором будан осон аст вақте медонӣ ки рақибро ба нокаут равон мекунӣ. Марлон, савол ба ту. Ту ягона касе ҳастӣ ки ӯро шикаст додааст. Медонам ки ин ғалаба барои баъзеҳо баҳснок аст. гӯй ки ин чиз дар ҷанги дар пеш истода ба ту кӯмак карда метавонад, чунки ту дар ҷанг зидди ӯ ғолиб баромадӣ. медонӣ, ман барои ҷанг тайёрам. ман солим ва шодам. ман ҳамаи корро кардам. ин роҳи тӯлонӣ буд ва ман дар ин ҷоям. ман барои камарбанд барои ҳама кор тайёрам. савол ба Дастин. Дастин, ту тӯли чанд сол ба боло мерафтӣ ва бо ҷангварони машҳур ҷангидан мехостӣ ва ту чунин муҳорибаҳоро гузарондӣ. Ту аз ҳамон вақт фақат муҳорибаҳои асосӣ, муҳорибаҳои унвонӣ мегузарондӣ. Бенуа ҳозир дар ҳамон мавқеъ аст ва ӯ бо ту ҷангидан мехоҳад. Гӯй ки ту рӯзи якшанбе дар муҳорибаи панҷраунда зидди ӯ чӣ гуна рақибро интизорӣ? бале, ӯ сахт аст. медонӣ, ин ҷанг мешавад. ӯ 5 рақибро пайдарҳам фавран шикаст додааст. ман барои ӯро фавран шикаст додан мебарам. ӯ бошад маро шикаст додан мехоҳад. шумо бошад аз ин шоҳ баҳра баред. чунин савол ба Бенуа. барои ту Дастин аввалин рақибе ҳаст ки бо беҳтарин ҷангварони вазни сабук дар таърих ҷангидааст. рӯзи якшанбе ту аз ӯ чӣ интизорӣ? бо Дастин Порье ҷангидан барои ман шарафи калон аст. дар ин кард, дар замини ӯ ман омодагиҳои хуб дидам то ин ки ба ӯ муҳорибаи вазнин диҳам ва ба қувваттарини мо ғолиб мешавад. ана чӣ гап мешавад рӯзи якшанбе? ин ҷанги хунин мешавад. савол ба Сонг Ядонг. ин ҳафта ту худро беҳтарин муждани дивизиони худ номидӣ. Пётр бошад гуфт ки биё дар ҷанг ин чизро месанҷем ки кадоме аз мо муждани беҳтарин аст. гӯй ки ту аз Пётр чӣ интизорӣ? ба фикри ту ӯ бо ту рӯбарӯ истода муждзанӣ мекунад? ӯ ҷангвари хуб аст ва барои ман бо ӯ ҷангидан шараф аст. ӯ ҷангвари сатҳи баланд аст, чемпиони пешина, аммо дар ҷанг ҳама кора шуданаш мумкин аст ва ман тайёрам ки ӯро ба нокаут равон кунам. чӣ мегӯӣ? Чӣ фикр дорӣ, Пётр? эй бачаҳо, рӯзи якшанбе ман ба ӯ нишон медиҳам ки кӣ муждзани беҳтарин аст. рекорди ман дар бокс 7-0 аст. ман дар бокс баромадҳои зиёд дорам ва ман ин шахсро мешиканам. ташаккур. ин сатҳи дигар аст. Гилберт, туро муҳориба бо яке аз ситораҳои нав Ҷек Дела Маддалена интизор аст. гӯй ки баромадҳои ӯ дар UFC туро ҳайрон карданд. бале, ӯ ҷангвари сахт аст. ӯ дӯсти ман Кевин Холландро шикаст дод. ин муҳорибаи хуб буд. ӯ бақувват аст ва рӯзи якшанбе мо шоу ташкил мекунем. ӯ ба ман писанд аст. ман ӯро эҳтиром мекунам ва ин ҷанги хуб мешавад. савол ба Маддалена. Гилберт дер бошуд ки дар баландии рейтинг қарор дорааст. ӯ чанд соли охир ба камарбанд наздик аст. ин ғалаба барои ту чӣ маъно дорад? ин эълони калон мешавад. ман ба топ 5 мебарам ва ба пеш мерам. Шон, Марлон гуфт ки нақшаи ҷангии ӯ пойҳои туро шикастан аст. ту оиди ин чиз чӣ гуфта метавонӣ ва оё ту барои лоукикҳои ӯ омода ҳастӣ то ин ки кори дар якум ҷанги шумо шуда такрор нашавад?
ма ба лабони ӯ зарба мезанам. Бигзор ки ӯ ба пойҳои ман чӣ қадаре ки метавонад зарба занад, чунки пойҳои ман дар манаҳи ӯ мезанад. Савол ба Марлон: прогнози охирони ту дар ин муҳориба чӣ гуна аст? Ман барои ин ҷанг тайёрам ва ман омодаам. Ман ӯро ба нокаут равон мекунам. Майами, шумо беҳтаринед. Бесаброна рӯзи якшанберо интизор мешавем. Ташаккур ба шумо.